бозиҳои марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2026 оид ба футбол дар қораи осиё оғоз гардиданд. тими миллии футболи тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси хорватӣ Петер Сегерт аввалин бозии худро дар ин марҳила доир кард. дар доираи бозиҳои даври аввали марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2026 мунтахаби тоҷикистон бо якачини футболи урдун рақобат кард. нерӯсанҷии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе доир гардида бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. аз оғози бозии миллипӯшони тоҷик пурра бартариро дар ихтиёр доштанд ва зуд хати ҳимояи рақибро рахна мекарданд. дар дидори мазкур ҳимоятгарони тими миллии футболи тоҷикистон дар баробари ҳамлаварони пурқуввати урдун аз он ҷумла Мусо Алтамари футболбози Монпелие Фаронса ва Язан Ал-Наимат бозигари дастаи Ал-Аҳлии Қатар бисёр хуб бозӣ карданд. дар қисми аввали вохӯрӣ агарчи футболбозони ҳарду тим имкониятҳои боз намудани ҳисобро доштанд, вале қисми аввал бидуни гол хотима ёфт. аз оғози қисми дуюм шогирдони Петер Сегерт бо ҳамлаҳо ва комбинатсияҳои зебои худ зуд ба хати ҳамла мегузаштанд ва имкониятҳои мусоиди голзаниро фароҳам меоварданд. дар дақиқаи 70 вохӯрӣ Эҳсони Панҷшанбе нимҳимоятгари шинохтаи тими миллии футболи меҳан аз партофти ҳамадонӣ Камолов истифода намуда ҷониби дарвозаи урдун бо сар зарба зад, аммо дарвозабони 28-солаи урдун Муҳаммад Абуҳаш зарбаи бо сар задаи Эҳсонро бартараф кард ва дарвозаашро аз голи муқаррар наҷот дод. дар дақиқаи 89 вохӯрӣ миллипӯшони меҳан пас аз як ҳамлаи бобарор ҳисобро кушоданд. пас аз зарбаи қавии Алишер Ҷалилов дарвозабони урдун тӯбро баргардонид, аммо дар кӯшиши дуюм ҳамлавари ҷавону муваффақи кишвар Шаҳром Самиёв тӯбро вориди дарвозаи урдун намуда ҳисобро кушод ва миллипӯшони мо ба пеш баромаданд. пас аз голи Шаҳром Самиёв меҳмонон якбора ба хати ҳамла гузаштанд ва ҳамагӣ чанд сония монданд то анҷоми рақобат натиҷаро барқарор карданд. муаллифи гол Язан Ал-Наимат гардид. бо ҳамин тартиб дидори тимҳои миллии Тоҷикистон ва Урдун дар доираи бозиҳои даври аввали марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи Ҷ ба анҷом расид. бозии навбатии худро миллипӯшони тоҷик санаи 21 ноябр дар сафар бар муқобили мунтахаби Покистон доир мекунанд. дар рақобати дигари гурӯҳи мазкур мунтахаби Арабистони Саудӣ 4 голи беҷавоб ба дарвозаи Покистон зад. аввало раҳмати калом ба ҳама мухлисоне ки дар ин рӯз моро танҳо нагузошта омада моро дастгирӣ карданд ва мо ҳам чӣ қуввае ки доштем дар майдон иҷро кардем ва ҳоло бошад тамринои хуб мекунему ва бозии оянда тайёрӣ мекунем. барои мо барои ғалаба кам тарак вақт нарасид ва мо чӣ қуввае ки дорем ва иншоалло сар мекунем ба бозии оянда ислоҳ мекунем. бозии имрӯза ман ростига дар ҳайати асосӣ набудам ва тамошо кардам. аз ҳама ҷиҳат мо хуб бозӣ кардем. 90 минут мо метавистем ки бозии бурдборӣ ба мо буд. насиб аст ба ин бозиҳо ба мо дарс мешавад. шояд ба бозиҳои дигар мо хубтар тайёр бинем ки худи шумо дидед ки дар охирон дақиқаи бо ничия шуд. ба ҳама маълуме ки мо қаноатманд нестем. чӣ хел дар охирон минут гол мехӯрид қаноатманд нестем. яке аз дастаҳои пурқуввати Азия ба ҳисоб меравад, дастаи Иордания.